салом дӯстон, умедворам ки ҳама касатан сиҳату хуб ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди як мавзӯе ки чанд маротиба аллакай дар ютуб канали мо пешниҳод шудааст, пурратар маълумот диҳам. Аз рӯи комментарияҳое ки дар ютуб мешавад, аз рӯи саволҳое ки дар ватсап мешавад, маълум мешавад ки бисёриҳо намедонанд ки худи овулятсия чанд рӯз давом мекунад ва дар як моҳ чанд бор овулятсия мешавад. Аз ин рӯ тасмим гирифтаем ки навори имрӯзаи мо танҳо оиди дар кадом рӯзҳо овулятсия мешавад, чанд рӯз мешавад ва чӣ кор кардан дар кор аст ба шумо маълумот диҳем. Аз наворҳои пештараи мо бисёриҳо аллакай медонанд ки овулятсия ин кафидани фолликула ва берун шудани тухмҳуҷайра мебошад. Дар занҳое ки номунтазамии давраи ҳайзбинӣ надоранд, яъне задержка надоранд, вақт ба вақт бенамоз мешаванд, яъне ҳар моҳ бенамоз мешаванд, овулятсия онҳо метавонад ки аз 13-ум рӯзи давраи ҳайзбинӣ сар карда то 15-17-ум рӯз давом кунад. Яъне дар байни ҳамин рӯзҳо метавонад ки овулятсия бошад. одатан дар бисёри занҳо метавонад ки дар 14-ум рӯзи бенамозиашон овулятсия бошад. вале дар занҳое ки номунтазамии давраи ҳайзбинӣ доранд, яъне задержка доранд, дар занҳое ки суст кор кардани тухмдонҳо доранд, поликистозии тухмдонҳо доранд, дар онҳо овулятсияшонро ҳисоб карда намешавад. танҳо бо ташхиси ултрасадо муайян карда мешавад ки овулятсияшон дар кадом рӯз аст. чунки ҳангоми поликистозии тухмдонҳо, суст кор кардани тухмдонҳо, на ҳар моҳ метавонад ки овулятсия бошад. дар бисёр ҳолатҳо овулятсия нест. аз ҳамин сабаб чунин ҳолати ҳисоб кардани овулятсия ба суст кор кардани тухмдонҳо, поликистозии тухмдонҳо дахолат надорад. овулятсия ҳамагӣ дар як моҳ як маротиба мешавад. аз он зиёд шуда наметавонад. вақте ки тухмҳуҷайра аз дохили фолликула берун мебарояд, ҳамагӣ 24 соат то 36 соат дар баъзе ҳолатҳо зинда мемонад. пас аз он тухмҳуҷайра бордор агар нашавад, мемирад ва организми зан аллакай ба бенамоз шудан тайёрӣ мебинад. яъне дар як моҳ овулятсия ҳамагӣ як рӯз аст. бисёриҳо дар ютуб ва дар ватсап пурсон шудаанд ки як ҳафта овулятсия доштан оё ин дуруст аст? Не, ин тавр нест. дар бисёр ҳолатҳо вақте ки зан намедонад ки кадом рӯз аниқ овулятсияш мешавад, аз ҳамин сабаб бисёри духтурон тавсия медиҳанд ки дар мобайни ҳамон як ҳафтае ки бояд ки овулятсия шавад, алоқаи ҷинсӣ карда шавад. вақте ки шумо алоқаи ҷинсӣ мекунед, сперматозоид дарҳол бо тухмҳуҷайра во намехӯранд. барои он ки сперматозоид то ба назди тухмҳуҷайра равад, ҳамагӣ 6 соат ё ин ки 8 соат вақт лозим мешавад. аз ҳамин сабаб хубтараш мешавад ки як рӯз пеш аз овулятсия агар шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, то ҳоле ки сперматозоид назди тухмҳуҷайра ҳаракат карда меравад, то он дам метавонад ки овулятсия ба амал биёяд ва тухмҳуҷайра бо сперматозоид якҷо шаванд. чунки сперматозоидҳои мард назар ба тухмҳуҷайраи зан хеле зиёд зинда истода метавонанд, яъне онҳо метавонанд ки аз 3 рӯз то 5 рӯз зинда биистанд. ва вақте ки шумо алоқаи ҷинсӣ мекунед, онҳо рафта дар назди фолликулае ки калон аст меистанд, мунтазир мешаванд ки он бикафад ва тухмҳуҷайраро бордор кунад. аз ҳама вақти нағз барои бордор кардани тухмҳуҷайра ин як рӯз пеш аз овулятсия алоқаи ҷинсӣ кардан ва як рӯз баъд аз овулятсия алоқаи ҷинсӣ кардан мебошад. ё ин ки ҳамон ҳафтае ки дар шумо овулятсия дида мешавад, метавонед ки як рӯз баъд алоқаи ҷинсӣ кардан. чунки дар ин ҳолат шанси зиёди ки сперматозоид бо тухмҳуҷайра вомехӯрад хеле зиёд аст. савол дода буданд ки чӣ тавр муайян кунем ки овулятсия шудааст ё ин ки не. дар ҳоле ки шумо тахмин медонед ки ҳамин ҳафта овулятсияи шумо аст, пас аз гузаштани овулятсия 3-4 рӯз мегузарад, шумо меравед ташхиси ултрасадо мегузаред. дар ташхиси ултрасадо агар ки овулятсия шуда бошад, муайян мешавад дар тухмдони шумо ҷисми зард пайдо мешавад, яъне жолтаи тела пайдо мешавад. ин шаҳодат аз он медиҳад ки овулятсия аллакай гузаштааст, ё ин ки дар мавқеи паси бачадон каме метавонад моеъ пайдо шавад. бо забони русӣ мегӯянд ки позадиматочное пространство ба камтар моеъ ҷамъ мешавад. ин низ шаҳодат аз он медиҳад ки овулятсия аллакай шуда гузаштааст. оиди худи овулятсия ва якчанд саволҳо оиди овулятсия буданд. дар канали мо аллакай навор ҳаст. ссилкаашро дар зери видео мегузорам. шумо метавонед ки дар омода тамошо кунед. умедворам ки навори имрӯзаи мо бошад ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.